салом дӯстони азиз, боз ҳам ман баҳри шумо пешкаш мекунам компанияи беҳтарин, ки айни ҳол тамоми занҳои тоҷик вақти худро беҳуда нагзаронда ва дар ин компания кор карда бурбориҳоро ба даст оварда истоданд, пешравиҳоро ба даст оварда истоданд, маблағҳои нағз ба даст оварда истоданд пешниҳод мекунам. Дар ин компания ба шумо ягон намуд бугем документ дар кор нестай, фақат фамилия ном дар корай ва ҷое ки шумо бояд истиқомат карда истодаед айни ҳол. Ва инами номерое ки дар болои экранай шумо бинависед. Ин хоҳари азизи мо ки айни ҳол ба званяи болотар баромадагиай ба шумо мефаҳмонад рафти корро, ё ин ки агар хоҳед ягон чиз заказ кардан менависед, ҳамаша ба шумо мефаҳмонад. Дӯстони азиз, дар якум агар кадоме ки ай рӯи рекламаи боло номероша гирифта натона, метавонед дар якум комментария ман номероша закрепид мекунам. Ҳама маҳсулотҳо дар оҷа ёфт мешавад. Боқӣ дар амони худо бошед. Влоги хунона боша шурӯъ. Рӯзатон бахайр бошад дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо шукронаи худосозим хубем. Кӯдакҳоро тайёр кардам. Мо дар паси экран кати Соня. Насиб боша меброем берун, камтарагиёро мегардонем ва чӣ гуфтанем, раҳмат ба ҳаматон ки моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. Интизор будед влогҳои моро. Раҳмат дӯстони азиз ва влогмона ай ҳамин рӯз шурӯъ мекунем. Дастгириро фаромӯш накунед ва номерое ки ман дар болои экран монда будам барои кор дар Фаберлик, марҳамат кадоме ки кор кардания ё ин ки ягон чиз заказ кардания ай номи мо бугед. Шумо моро дастгирӣ мекунед, ҳамин хел мо ҳам хурсанд мешавем. Одамое ки ай мо реклама мехаранд ва ё ҳам хурсанд мешаванд. Ногуфта намонад ин рекламаҳои мо ба пулай барои мо дастгирӣ кунед дӯстони азиз. Хеле хурсанд мешавем. Биё якҷояк меравем. Шумо чӣ намегӯед? Ё ки гап надодимтона? Он хеле дӯстони азиз. Омадӣ? Чӣ хӯрдасти як? Боромадем як ҷоҳак рафтем, камтарак харид кардем. Ба омадем бо камтарак бозӣ мекунанд. Фариза ҳама ҷо оромия иҷа. Кӯдак нестай вақта ҳама ба фикрам ховай. Мо нав кӯдакомоно бировардем. Дар эфирмон бисёре савол додед, баъди ваям дар комментария бисёре савол додед ки Фаридун қати ки места. Хай чӣ хеле ки худтон медонед, Фаридун аллакай майдак нестай, 18 сола шидагиай, бачаи калонай. Вай худаш места мехонам уҷа местам. Гуфта агар мо дар Тоҷикистон мехонам, иҷа дар намехонам. Гуфт барои ҳамо уро мо мондем. Вай дар ҳамо программист мехона. Худаш амуҷа буфороша баъд меояд, нафороша амуҷа места. Баъд мо номаълумай ки чанд қа местем, чанд рӯз местем, кай меравем, ишам номаълумай. Барое ки омаданмонам номаълум буд, омадем, аку рафтанмонам номаълумай. Намедонам. Акида дуогӯ бошед ҳаматон. Короҳи азнатон хушрӯ барор бигирад. То хона нахарем, рафтанӣ нестем. Баъд кӯдакҳоро оли мактаб буда монданем. Соняам катимонай. Просто Соня намехоҳад ки дар видео биёяд. Барои ҳамо дӯстони азиз, Соня созай, сиҳату саломатай, катимонай. Ай душанбе ҳар ҳамин се духтаракам кати омадем. Фаридун наомад. Хай чӣ хеле ки медонед се шаварма миҷа буд. Чанд қа видео накардам. Барои чӣ буд? Барое ки телефонам вайрон шуда буд. Барои мо ҳам телефонам вайрон шудагӣ буд. Бо телефон ма хай соз кардам. Баъди соз кардан
қишлоқ рафтем дига дар оҷо интернети созам нестай, барояму дига видеоам накардам. ба ҳамин кӯдако саргардон будам. Фариза чанқа касал шуд, бо қишлоқ рафтем. барои ҳамун сабаб дига видео накардам. ина хай боз сар кардем. нем хеле хай дӯстони азиз, ягон чи барои пухтану барои чӣ кардан мегӯяд ки торт бипаз мо мехарем. ҳозир хай намедонам, ин нията надорам, лекин хай бо мебинем, барое ки иҷода бо камтарак ба фикри ма ки душвортара. ай ҳамун сабаб ҳозир точно намедонам ки мепазем ё ки намепазем торта. хай кӯшиш мекунем, агар ки тонистем мекунем, натонистем ҳечи. бо маро гуфтан кор мекунӣ. Не дӯстони азиз, ма ягон ҷодаи кӯдакоро дар куҷо мондам, ма кор мекунам, кор намекунам. кор кардам, инами фаберликда кор медорам, фаберликда кор мекунам. марҳамат кадоме ки хоҳиши кор кардан дора, дар ҳамин номерои солеҳ бинависа. барои мара дастгирӣ кардантон ман пеш биравам, шумоам ёрдам кунед. инам хеле. бо дӯстони азиз, бисёр ёд пурсидед дар куҷо зиндагӣ мекунед, куҷои Москва дает. ҳама қаша медонам хай дар Митишем, лекин ма точни адреса намедонам. ҳам агар ки фаҳмидам, ҳам гуфта наметавонам барои дар видео, барое ки хай даи чи мо 1000 дӯст боша, бо дар байнаш якта душман ҳастай. барояму ма даи ютуб хай точни адреса дода наметавонам. неми хел ҳамин гапам гуфтам ки бугум ки медонам ки дар ҳамин чием, дар Москваем, дар Митишем, лекин намедонам ки дар кадом территорияшем. хай дӯстони азиз меҳрубон, барои хӯроки шом боша ман иҷа тайёр кардастам. тӯшони капуст бигем, хеле капустӣ мекунем. баъд мо чизе харид кардем, аввал нишон надодам, барое ки як духтарак ҳарчи навистаг буд, барояму дига чизе харидем. хай мумкин ки нишон натиҳем, ай продуктҳо хай либоса харидем, нишон метиҳем. дӯстони азиз, инам ҷа дар ҳаминҷа боша видеоро ба поён мерасонем. имрӯз хай видео дар саволотон ҷавоб шуда. хай тӯшони капуста ҳама метонам. барояму насиб иншолло дар видеои оянда ягон чи пухта нишон дода, гап зада влог мекунем. дӯстони азиз, дар ҳаминҷа боша влога ба поён мерасонам. то влог оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр дӯстони азиз.